ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим Теҷе. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастен. ва дӯстони азиз, мо дар навори имзо якчанд намуди мошинҳои фурӯшида ба навор гирифтем. Барашон пешкаш мекунем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Курси рубл дар рӯи экран ва касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама карда дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, ягон маҳсулот дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp мо равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед, подписия кунед. Навори беҳтарин шуда иншоалло ки ана дастгиро моро фаромӯш накунед. Дастгиришон пешраи мост. ана чӣ хеле ки мошин мехоҳед дӯстон, ҳатман дар комментария нависед, мо ба шумо кофта ёфта пешкашон мекунем. ба ҳаматон тамошои бо фаровон дӯстони азиз, дастгири шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписияро фаромӯш накунед. мегузарем ба видеои имрӯза. ба таваҷҷӯҳи бардороне ки аз Федератсияи Россия, махсусан аз Москва ва Московская област ба Тоҷикистон бор мефиристанд ва расонида мешавад ки ширкати Акай Наби мушкилии шуморо ҳал мекунад. ин бародарамон чанд сол ин корро анҷом медиҳад ва корашон дар сатҳи олӣ мебошад. агар шумо дар дигар шаҳр бошед, боротон аз 1 тонн бисёр бошад, аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон ҳам равон мекунад. одами боварнок ҳаст дӯстони азиз, марҳамат кунед, ба ҳама ҷои Тоҷикистон равон мекунад. ширкати Акай Наби дар хизмати мову шумост. дӯстони азиз, дар видеои имрӯза поли мошинҳои Nextро ба навор гирифтем. барашон пешкаш мекунем. якумин мошини фурӯшӣ. аввал якто мошини Mercedes пешкаш мегирдем. дӯстони азиз, якумин мошини фурӯшиамон Mercedes аст. соли баромадаш 1992 солай. объём мотораш ди объём не дӯстони азиз, ди сечка, мотораш ди сечка, коробкаш механика, студияш танҳо бензин. мошин дӯстони азиз дар ҳолати хуби техника, 4 та баллони нав. мошин хулоса дӯстони азиз задагӣ, пусидагӣ ягон чи надорад, варид кардагӣ надорад. 4 та чашкиҳои нав, 2 та дарош электропакет, ҳолаташ хуб. мошина дӯстони азиз дастрошни фурӯхтан дар кор, срочне. хеле дӯстони азиз, расходш кардагӣ то 40-43 ҳазор сомон расходш кардагӣ. дастрошни мефурӯшад, нарша 30 000 сомонӣ, қарор дорад дар шаҳри Бохтар. марҳамат ки номерҳои WhatsApp ва номерҳои дастчо монагӣ аз 30 000 сомон боз арзони хуба мешавад. занг бизанед, маълумот пурро аниқтари мошинро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо Daewoo Nexia аст. соли баромадаш 1996 солай. объём мотораш 1.6 литр, коробка механика, студияш бензин ва газ. мошин айни ҳол дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 11500 сомон мега. мошин краскаш сафсафед, документҳои солонаш бучидаган. хулоса мошин ягон камбудӣ ва расход надорад. дӯстони азиз, номерҳои транзит марҳамат ки нархаш 11500 сомонӣ, солаш 96 сол. телефонро барои тамос дар экранҳои шумо. марҳамат ки занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари Nextро аз худи соҳибашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, Daewoo Nexia аст. солаш 96 сола. объём мотораш 1.6 литр, коробка механик, студияш танҳо бензин. мошин дар ҳолати хуби техника, краскаш сафсафед, ҳолаташ беҳтарин, 4 та баллони нав ҳам дорад. салоншам тоза. дӯстони азиз, касоне ки Nexi хар бошад, ҳамин навро то охир тамошо кунед ва дар комментария Насим Теҷе ба пеш нависед. нархи Nexi дӯстони азиз 24 000 сомонӣ мега, бо савдои хуб ҳам мешавад. хадрҳои конкрет марҳамат ки номерҳош мондаги занг бизанед, маълумоти пурро аниқташонро аз худашон метавонед дастрас кунед.
дӯстони азиз, некси навбатиамон соли баромадаш 1996 солай. объем мотораш 1.6 инжектори. дӯстони азиз, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин, студияи шӯраяш бензин ва газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 20 000 сомон мега, ҳолаташ хуб. мошина дӯстони азиз, марҳамат кунед, бо диққат тамошо кунед ва касоне ки некси хар бошед, ҳамаи лайка бизанед. монитор дорад, дарои электропакет, ҳолаташ хуб, салонаш ҳам тоза. нархаш 20 000 сомонӣ бо савдо мешавад. савдо дар назди ҳамин мошин. телефоно барои томас 987 29 60 29. занг бизанед, маълумоти пураниқашро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, хушхабар ба кадомеро ки студентский билет дар кортон бошад, ба шумо акай далер кӯмак мерасонад. марҳамат кунед, студентский билет ба касоне ки мисол ҳуҷҷатҳояша проблема дорад, мисол патент надорад ё ин ки частный кор кардиста бошад, ҳамира туғрӣ мекунед, дигар патент дар кор намешавад. ҳуҷҷатҳои мо дар тамоми шаҳрҳои Россия ба кор меравад. мо тариқи онлайн кор ва фаъолият мекунем. дар кори худ ҷавобгӯ ҳам ҳастем. шумо метавонед тариқи WhatsApp документҳои худро равон кунед. аз шумо чӣ дар кор аст? паспорт, миграсиони карт ва як сурати живои худро аз миён боло равон мекунед. вақте ки дӯстони азиз тайёр шид, мо тариқи почта равон мекунем. дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад. марҳамат кунед, акай далерро муроҷиат кунед, дар ватсапашон нависед. ва дӯстони азиз, 5 июни мо Daewoo Nexi соли баромадаш 1994 солаи. объем мотораш 1.6 литр, коробка механик, студияи шӯраяш бензин ва газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша хулоса 12500 сомон мега. дӯстони азиз, марҳамат кунед, хулоса документҳои мошин бучдаги қарор дорад дар шаҳри Душанбе, солаш 94 солаи. мошин на хаду мерал меа, фақат документиш мекунӣ, халос. 4 та баллони нав ҳам дорад, калпакои нав часпонаги, ҳолаташ хуб. десен хай дӯстони азиз, дар сурат маълумай мошин чӣ хел ҳаст нест, дар сурат маълумай. нархаш 12500 сомонӣ бо савдо мешавад. савдо дар назди мошин. занг бизанед, маълумоти пураниқашро аз худи соҳибашон метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, 6 июли мо Daewoo Nexi ҳастад. соли баромадаш 1996 солаи. объем мотораш 1.6 литр, коробка механикаи, студияи шӯраяш бензин ва газ. мошин хулоса дӯстони азиз, дар ҳолати хуби техникияй, краска талабай ва лабавои ақиби шикастагиай. гази бензин кор мекунад. документош мисол ҳастанд. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 9000 сомон мега. 4 та баллони 80% ҳам дорад. касоне ки Nexi хадари мошед, марҳамат кунед, Nexi арзон бо нархи дастрас барои кора мисол тайёр. дӯстони азиз, агар ки фасонаш ғанӣ боше, бо худ як краскаш мекунӣ, лабавои ақибша мехаред, боз иншоалло ки хубтар беҳтар мешавад. телефоно барои тамос дар экранҳои шумо занг бизанед, маълумоти пураниқашро аз худи соҳибашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, боз як тӯи дигар Nexi арзон ҳастад, бо нархи 10500 сомонӣ дастурросӣ фурӯхта мешавад. соли баромадаш 1996 солаи. объем мотораш 1.6 литр, коробка передачи мошин механикаи, студияи шӯраяш бензин ва газ. мошин 4 та баллони нав дорад. хулоса на хаду заводид мешавад. мотор, коробкаш сода. дӯстони азиз, нархи мошина 10000 сомон мега. қарор дорад дар шаҳри Бухта, яъне ки Қурғантепа. телефоно барои тамос 553 05 35 55. занг бизанед, маълумоти пураниқашро аз худашон метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, боз як тӯи дигар Nexi сиёҳ ҳастад, бо нархи арзон. соли баромадаш 1995 солаи. объем мотораш 1.6 литр, коробка механик, студияи шӯраяш бензин ва газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. краскаш сиёҳ, 4 та баллони нав дорад. ҳолаташ хубай. дӯстони азиз, марҳамат кунед, нархи мошина 12500 сомон мега. телефоно барои тамос номерҳош мегафонанд
номерҳои дастиша, номерҳои WhatsApp надорад дӯстони азиз. Занг мизанед 901 10 01 08. маълумоти пуроаниқтари мошинро аз худи соҳибашон дастрас намоед. лайкҳоро бизанед дӯстони азиз. ба хотири пешрафти канали мо аз ҳаматон хоҳиш мекунем дастгирӣ кунед. дастгири шумо пештари мост, чунки мисол чанд қайки шумо дастгирӣ кунед, иншоалло ки мо ҳам қадар мошинҳои мехостаи дилтонро барои шумо пешкашро мегардонем. дӯстони азиз, эълони навбатиамон Daewoo Nexia аст. соли баромадаш 1996 сола. объем моториш 1.6 литр, коробка механикаи, сӯзишворияш бензин ва газ. мошина дӯстони азиз поли бамперои пешақибша Daewoo Nexia дешкадаган 4 баллони нав дорад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нарша 11500 сомон мегӯяд. дастурошни фурӯхтан дар кори дӯстони азиз. телефонно барои тамос 30 40 67 43. газу бензин кор мекунад. хулоса мошин ягон камбудӣ надорад. ин номерош монагай. марҳамат, номерои транзит занг мизанед, маълумоти пуроаниқашонро аз худашон дастрас намоед. ва дӯстони азиз, даҳумин эълони мо Daewoo Nexia аст. Nexia сафед, соли баромадаш 1995 сола. моториш 1.8 коробка механик, сӯзишворияш бензин ва газ. ба бензин ва газ қадим сол ҳаракат мекунад. гази 1.4, коробкаш механик. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нарша 11300 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, документош созанд. телефонно барои тамос 962 69 62. занг мизанед, маълумоти пуроаниқтаи Nexia-ро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дастгири моро дӯстони азиз фаромӯш накунед. аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед ва подписия кунед. хуб, дар ҳаминҷо навори мо вақоъ ҳастед. мисол чӣ хеле ки мошин мехоҳед, ҳатман дар канал бинависед. иншоалло ки пешкашро мегардонем. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад.